имкон доштанд ки партофти ним мувозиятгари тими миллии тоҷикистонро хуб истифода кунанд. ва ҳоло боз бозигузорӣ дар ҷои футболбозони тоҷик. Нуриддин Давронов тӯбро ба Фатуллоев имкон дорад ва имконият барои Парвизҷон Умарбоев. боз Фатулло, партофти Фатулло на он қадар дуруст буд ва довар чӣ ишора мекунад? Пеналти ба дарвозаи тими мунтахаби Фаластин ва имконият барои дастаи мо ба миён меояд. ҳоло мо аз коргардон хоҳиш мекунем ки ҳолати такрорро намоиш диҳанд чӣ гуна ҳолат рух додааст. ҳоло тамошо мекунем. бале, дар муқобили Парвиз Умарбоев қоидаи бозӣ вайрон кард. Парвиз Умарбоевро ним мувозиятгари дастаи мунтахаби Фаластин аз пой афтонид. Давронов дар муқобили дарвозабони тими мунтахаби Фаластин. Тавфиқ Абдулҳамад. ҳоло капитани дастаи мунтахаби Тоҷикистон зарба мезанад. имконият! гол! тими мунтахаби футболи Тоҷикистон дар дақиқаи 22 рақобат пешсаф мешавад ва тӯбро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Фаластин Нуриддин Давронов мезанад. бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва дастаи дунави Булғория. Нуриддин Давронов офарин ва воқеан ҳам нафаре аст ки тими мунтахаби Тоҷикистонро дар ҳар лаҳза кӯмак мекунад ва нафаре аст ки бозии тими мунтахаби Тоҷикистонро ба пеш мебарад, ҳам дар дастаи истиқлол ки ҳунарнамоӣ мекард он вақт ва ҳоло ҳам ин фаъолияти пурсамар, ин умуман вазифае ки дар иҷрои ӯ гузошта шудааст, онро ба хубӣ иҷро мекунад намешаванд. ва албатта ҳоло тағйирот шояд то анҷоми вақти асосии бозӣ аз ҷониби сармураббии Ҳаким Фузайлов ба тими миллии мо дароварда шавад ва мо хоҳем ки киҳо аз майдон берун мешаванд. ва инҷо иштибоҳи дарвозабони тими мунтахаби Тоҷикистон иштибоҳ мекунад ва довар ба ки ба Абдулазиз ҳунарнамоӣ мекунад ва ҳолати такрорро акнун тамошо мекунем. ин як иштибоҳи дарвозабони тими миллии мо буд. довар Денис Измайлов аз Қазоқистон. пеналти ба дастгири футболбозони мо омаданд ва ҳоло зарба ба ҷониби дарвозаи мо Абдулазиз Маҳкамов. инҷо акнун Маҳкамов натавонист ки дарвозаашро аз гол эми нигоҳ дорад ва футболбозони Фаластин тавонистанд дар дақиқаи 52 рақобат ҳисобро баробар кунанд ва албатта муаллифи гол легионери дастаи мунтахаби Фаластин Ҷонатан Зарила шуд ки аз зарбаи 11 метра тӯбро ворди дарвозаи ҳарифон кард. ва ин албатта бозӣ аст. ҳоло боз дақиқаҳои хеле ҳам сершумор дар пеш аст. бовар дорем ки тими мунтахаби мо дар ин рақобат метавонанд муваффақ шаванд. Амирбек Ҷурабоев, Аҳтам Назаров, Ҷаҳонгир Алиев, Нуриддин Давронов омоданд ки деворчаи хурдистонӣ созанд. Фарод Восиев яке аз бозингарони дастаи мунтахаби Фаластинро нигоҳ мекунад. ҳоло зарба аз ҷониби бозингари дастаи мунтахаби Фаластин зада мешавад ва ҳисоб 1-2 ба фоидаи меҳмонон. акнун футболбозони фаластинӣ дар дақиқаи 57 рақобат бо кӯмаки ним ҳимоятгар Тимур Саем пешсаф шуданд ва дар қисми дуюм аллакай 2 дафъа дарвозаи Абдулазиз Маҳкамовро рах накарданд. ҳисоб 1-2 ба фоидаи меҳмонон аст ва акнун бояд футболбозони тоҷик зуд дар зудтарин фурсат натиҷаи бозиро баробар кунанд ва агар барои баробар кардани натиҷаи вохӯрӣ вақт барои футболбозони тоҷик тӯл кашад, он гоҳ хатар хоҳад буд барои муваффақ шудан дар бозии имрӯза дар муқобили тими мунтахаби Фаластин. бояд аз дақиқаҳои аввал Ҷаҳонгир Эргашев ба майдон меомад. яке аз бозингарони бо таҷрибаи дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон аст. ҳоло зарба аз ҷониби Даврон Эргашев. гол! Даврон Эргашев дақиқаи 60 рақобат ҳисоб баробар. Алишер Тухтаев мураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Одил Эргашев ва Даврон Эргашевро табрик мекунанд ва воқеан ҳам имконият барои тими мунтахаби Тоҷикистон дар дақиқаи 60 рақобат ба миён омад ва Даврон Эргашев тавонист ки аз зарбаи ҷаримавӣ ҳисобро баробар кунад. имконият барои футболбозони тоҷик буд ва билохира истифода бурданд. офарин ба Даврон Эргашев, легионери дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар дастаи тарази Қазоқистон ҳунарнамоӣ мекунад. бинед ки чӣ гуна имконият барои ҳимоятгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон буд ва Эргашев тавонист ки озодона тӯбро ворди дарвозаи
дарвозабони дастаи мунтахаби фаластин тавфиқ абдуамад кунад. ҳисоб 2-2 ва ман бори дигар иброз мекунам. гуфтам ки агар ки онҷо Ҷаҳонгир Алиев буд ва ҳоло ҳуҷуми ҷавобӣ. ин ҳолат то куҷо сурат мегирад ва ҳоло имконият барои футболбозони Фаластин ва муваффақ ҳам шуданд. дар хати ҳимоя Даврон Эргашев инҷо чаро футболбози дастаи мунтахаби Фаластин таҳти рақами 12 Аҳмад Абдунаҳияро натавонист ки боз дорад, натавонист ки дар муқобили ҳамлагари дастаи мунтахаби Фаластин муваффақ шавад ва аллакай бозингарони Фаластин голи сеюмро танҳо дар қисми дуюм ба самар расонинданд. ва албатта дар хати ҳимоя айни ҳол дидем ки Даврон Эргашев чӣ гуна озодона ҳамлагари дастаи мунтахаби Фаластинро имкон дод ки зарба занад ҷониби дарвозаи мо. бори дигар ин ҳолатро такроран тамошо мекунем. ва албатта аз ҳамон партофт, аз ҳамон мавқеъе ки онҷо Алиев ба иштибоҳ роҳ дода буд дар хати ним ҳимоя, ҳуҷуми дастаи мунтахаби Фаластин оғоз гардид ва партофти ҳавои Даврон Эргашев ба Комил Саидов. имконият барои футболбозони тоҷик. Алиев дар ин мавқеъ чӣ гуна зарба зад Алиев ва инро мо ҳатто нафаҳмидем ки чӣ гуна футболбози хати ним ҳимояи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда нашудааст. чаро Нуриддин Давроновро аз пой афтонидан футболбозони Фаластин ва акнун инҷо бозингари дастаи мунтахаби Фаластин довар ишора мекунад ки ҳарчи зудтар ин бозингарро аз майдон берун кунанд. бори дигар ҳолат такрорро мебинем. инҷо 100% қоидаи бозӣ вайрон карда шуда буд дар муқобили капитани тими мунтахаби Тоҷикистон Нуриддин Давронов. ва акнун бозингаре ки осеб дидааст дар айти дастаи мунтахаби Фаластин аз майдон бароварда мешавад ва бозӣ идома меёбад. 1 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст. имкон аст ҳоло барои футболбозони тоҷик, имкони 100% ҳаст. ва акнун бозингаре ки аз майдон баромада буд Ҳимоятгар Шасроров ба самти пеш. футболбозони тоҷик айни ҳол интизори партофт ҳастанд ва рақобат намекунанд дар лаҳзаҳои хеле ҳам душвор. Эргашев бисёр ҳам партофти олӣ ба Восиев. инҷо хеле ҳам моҳирона ҳарифро мегузарад. партофти Восиев. гол! Парвиз Умарбоев голи дуюми худро дар муқобили Фаластин мезанад. ин голи дуюми Парвиз Умарбоев аст. Искандар Ҷалилов ишора мекунад ки ҳар чиз зудтар ту ба маркази майдон бурда шавад ва футболбозони тоҷик ба самти пеш ҳаракат кунанд. офарин Фарҳод Восиев кори худро кард. албатта он имконияте ки барои футболбозони тоҷик ба миён омада буд албатта хеле ҳам хуб буд ва кори муҳимро ҳам Фарҳод Восиев, ҳам Парвиз Умарбоев ва ҳатто Ҷаҳонгир Эргашев карданд. офарин ба футболбозони тими мунтахаби Тоҷикистон, офарин ба Парвиз Умарбоев ки ин имкониятро хуб истифода кард. ҳоло вақт аст, ҳоло то анҷоми бозӣ вақт аст. ҳоло футболбозони тоҷик имкон доранд. Парвиз Умарбоев дар бозии аввал бо Фаластин низ гол зада буд ва имрӯз низ кори худро кард ва мунтахаби Фаластин бобароро анҷом наёфт ва ин дафъа акнун онҳо натавонистанд муваффақ шаванд. ва дӯстони азиз, ҳисоби бозии дӯстона миёни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Фаластин бо голҳои сершумор 3-3 ба анҷом расида. албатта ин натиҷа моро қаноат намекунад. онро созмон диҳанд ва натиҷаро мусовӣ 3-3 кунанд. акнун футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба назди мухлисон мераванд ва аз мухлисон изҳори сипос мекунанд. ин голи Нуриддин Давронов аст дар бозии имрӯза зада шуд дар қисми аввали рақобат аз ҷазои 11 метра ва капитани дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонист ки ҳисобро боз кунанд. вале дақиқаи аввали қисми дуюми рақобат барои футболбозони дастаи мунтахаби мо навқадар бобарор буд ва довар ҷазои дуюми 11 метрро дар бозии имрӯза таъин кард ки ин дафъа ба дарвозаи дастаи мунтахаби мо буд ва онро футболбози дастаи мунтахаби Фаластин аниқтараш ним мувозиятгари даста легионери ин даста Ҷонатан Зарила ба ҳадаф расонид ва муваффақ шуд. ва баъдан боз футболбозони дастаи мунтахаби Фаластин пайи ҳам ҷониби дарвозаи мо ҳуҷум карданд ва аз зарбаи ҷаримавии ним мувозиятгари ин даста Тимур Сайём туби дуюми Фаластинро ба ҳадаф расонид ва дастаи худро пешсаф намуд. ва баъдан бошад голи сеюми
تیم منتخب فلسطین رو ما بعداً دیدیم و فوتبالبازان تاجیک سر اول پس از 3 دقیقه دیگر حساب رو برابر کردند با کمک داورون ارگاشف که از ضربه جریمه وی زد و حساب 2-2 شد. و پس از این حالت باز فوتبالبازان فلسطین یک هجومی جوابی سازمان دادند و توانستند که توپ را واردی دروازه عزیز محکموف کنند و حساب را 3-2 نمایند که مؤلف گل حملهگری این دسته تحت رقم 12 احمد عبدالنهیه بود که توپ را آزادانه واردی دروازه عبدالعزیز محکموف کرد و پرتافت که نیز خیلی هم خوب بود در اجرای موقعیتگری دسته منتخب فلسطین. و بینید که در لحظه های آخر بازیگزاری داورون ارگاشف و بعداً مهارت فرهاد واسیف و گل زیبای پرویز عمربایف رو ما تماشا کردیم که وارد دروازه گردید و در این حالت دروازه‌بان فلسطین نتوانست که این حالت رو برطرف کند. و دوستان عزیز گزارش مستقیم ما از ورزشگاه مرکزی به انجام میرسد و پس از چند لحظه ما حتما با سرمربیان و بازیگران دسته منتخب تاجیکستان هم صحبت خواهیم شد.